салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нархтиҷи. Ассалому алейкум бародаро. Ирӯз 24 04 мо як моҳ ровна пеш мода сиёнкоҳи нава гирифта будем. И дарвозаро фақат дар кино тамошо мекунем. И кино фақат Ленинский район дай тамошо ки бародар. Дарвозаи нав 2024 шумоизоляция Дубай стил меган. Номера Дубай стил меган. Листои 1.8 ду тарафа такшам обшивка дора. Ана установка, доставка, листош 1.8 Россия, ана се шарнира, таги швелер дора, автомобильный краска, автомобильный краска. Нархш 22500. Наличи ҳаста ирӯз. Касе дена дар кор шава 918 74 7 занг занем. Сифатҳои корам бинен бародаро. И ҳама нав моделе. Фақат ин моделора дар канали мо душанбе варота Нархтиҷи метонен тамошо кунен. Душанбе варота дорен каталоги мо дар ҳамун ҷоя. Легендарни дарвоза лазер меганира. Инаи ҷош бо тунукҳои золотисти ё рангш намерава. Анамхе золотисти места. Автомобильный краска. Листои ди Россия Магнитогорск. Профилои 8x4. Толщинаи д. Установка, доставка 19500 ба 918 74 7. Фақат WhatsApp да бинависем бародаро. Мо ҳама саволои шумода ҷавоб метем. Тамошо кунед. Фақат ин моделора бо гуфтестам фақат дар магазини мо мебинен. Марҳамат тамошо кунед. Наличияи сурат нест. Бародора инаи дарвоза мо фақат шумо да ҳаракат мекунем. Дарвозаи нав ҳеҷ кадан набоша. Ма барои чӣ мегӯм ҳеҷ кадан набоша? Шумо бинен ҳамира. Ҳамихали дарвоза дар Тоҷикистон кадом магазин да ҳастай тай комментарий да бинавис. Ята качелик падарка бетум агар ҳамин моделора ёфтен. Фақат дар магазини қобил меёвен. И номаш роботай листои д обшивка утеплит шумоизоляция ручкои калон размер 4x3 листош д айра ди Магнитогорск. Сифати кора ай пешкака варитора бинан. Ина варито машини биромадагия. Размер 4x3 нархш 18500 робот. Тарам и дарвозаро фақат дар Ленинский район тамошо мекунен. И дарвозаш ҳам нав бировардем. Кофкаи тоза. Инами ҷои дидесен ку ҷои нами шикофо ҳамаш кофка. Инами хали мешава ай пеш бикамира. И снимат меша инаи. Диди кофкара. Чиста кофкаи тоза и пуртокаи. Дарвоза акаҷон размераш и шаҳри нав бачаҳои Пахтобод гирифтаган ин закасай мо мебарем мечаспонем метиҳем. Ана як квадраташ 2500 сомон. Кофкаи тоза. Шумо размер чанд ба чанди меген. Оли бо ини кофкоша мемонум. Ма дар Инстаграм мемонум видеоша мепартом шумода. Ба 918 74 7 занг занем. Мо фақат дар хизмати шумоем. Нав дарвозаҳой. Ихали не нав. Алейкум. Я бори дига бачаҳо бо инаирам
модели император ҳама савол метиҳад да ана инстаграм душанбе барота меган амира гап зан нарша гап зан ина нарх барои шумо размер 4x3 нархш 18500 номи императора ина живойша мо хеле моделоро фақат шумо да живойша нишон метиҳем ки шумо бидонед ки фирмаи ки чихали месозанд сурат қати живой ака фарқ дорад живоя тамошо кунем листош ди тозай шарнирои гигант коробка обналичка установка доставка то 50 километра мебарем мечаспонем метем ба 918 74 зан занед чӣ нофаҳмояд мо мефаҳмонем бародарои модела фақат худтон оценид мекунен печатҳои нав краскара би сифати корра бинен ина тамошо кунен худтон бо таи комментарияда бинависен чихалияй чияй ҳамаша газен нархи 10800 сомон наличи ҳастай тайёрай 10800 сомон установка доставка мекунем метем сифатҳои корам айпеш сиёнка ки бародаро и дарвозаро бинем фақат худтон роҳат кунен дарвозаро айпеш сиёнка ки бина конкурентҳо бинан она шовара модела би душанбе варота 77 ба пеш бародаро размери 7 баландиш 7 бараш 4 нархш 12500 чид и легендар ниҳоли бигем бо мегумтон нест таёхи дами тоҷикистон шумо бошад тай комментария бинавис бигӯ инами бозор дастай я падарка айнои ма тай комментария бинавис бигӯ инами моделои ту живой ҳастай ма я падаркаи зур падарка мекунам бародаро ба 918 74 зан занед лайкора биҷихен бародар ай шумо ҳичи намерава лайкора биҷихен и бародар хато накунам тарафи кулоб мерава ирам закасай харидагиам дарвозаи печат 330 ба 380 и тарафи ваҳдат мерава бачаҳои ваҳдат ба пеш ира бачаҳои ваҳдат харидагиам ана установка доставка 9500 сомон шид ваҳдат иншаалло шаршара и номи шаршараи размер 4x3 нархш 9500 сомон бародаро автомобилни краска лак задагӣ ина сифатҳои корам худтон тамошо кунед марамат фақат ё наличи ҳастай касе ки на ирӯз 24/04 касе ки занг мезана бигай намира брон ки мо мегирем мемонем ака пага ҳаст нест уша мо ҳечи гуфта намедем и дарвозаи печатай ирам закасай бачаҳои қумсангир худо хоҳад пага рӯӣ мекунем ирам қумсангир мерава размерш 380 ба 3.5 нархш 10500 салом алейкум бародаро инаи бо ҳоли мо салафаноша нагирифтем бароим пачкай размер 7 ба 3 нархш 11500 установка доставка автомобилни краскаи 11500 чи бародарои дарвозаи печат ана 4x3 ирам навинкай лакҳои автомобилни краскашам автомобилни нархш 9500 сомон установка доставка ирам наличи ҳастай занг занен мебарам мечаспонам метавонтон размер 4x3 марамат каседа дар курай занг зана 918 74 ирам гизала бурмонаги бародаро и дарвозаи шаршара меган и гизала ирам сифати кора я бурай пеш сиёнка ки варитора сиёнка ки бина мардам чи халияй чияй ҳамаша бинан тамошо кунанд моделора моделои навай бо мегӯм ки фақат ира да суроғаи мо меоен ленский район рудаки ноҳияи рудаки 9500 нархш установка доставка да дуруша инаи дарвозаам 4x3 нархш матви краска нархш 8800 установка доставка профилои 6x4 листои 1-2 установка доставка мекунем метем мебаранд мечаспонам метем дастҳои калон ручка замок таго швелер дора мебарем қойдаи мечаспонем метем меган мо да арзон дар кораи марамат арзони хоки сиёҳ шудагии нархш бародаро 4800 сомон ҳамира бо дорум профилои 4x4 кати 7500 мебаранд мечаспонам метиҳантон установка доставка салому алейкум бародарони азиз ина як дарвозаи нав профилои 2.5 листҳои 2.2
размер 4x3 шарнирои гигант, ана боло кофка, қоидави када, дастафка, установка, ҳамаш акаҷоно ана квадратин 2500 сомон. Дастафка, установка, ҳамаш да дурнуш. Оли краскош тайёр нест, акаҷоно усто кор мекуна, иншолло тайёр мешавад. Да сайти мо душанбе варота 77 бо мебинен ака. Ина пешкаши мо каравод, акаҷоно каравод 2.5x3, нархш 2500 сомон. Ана қоидави хитон чикнен бо да комментариё бинависен, лайка фаромӯш накунен ако. Профилои 6x4 ана стойко ба профилои 8x8 акаҷоно талшина и ака 1.5. нархш 2500 сомон. Ине каравоти дигари 2x3 и бо айвай каравота камтар майдатара нархи 2500. ирам ана снимаю шияй мемонен, агар ки дар кор нашид бо снимат мекунен, фикротона нависен бо да тамос 918 72 47 ё ин ки дар сайти мо душанбе варота 77. ҳарду шачи ака. Салом алейкум бародаро, инаи дарвоза 4x2 хайтек стил, листои 1.5, профилои 4x4, қоидави акаҷоно нархи 6500 сомон. Дастафка, установка то 50 километра бе пул. Ана болош акаҷоно стилои классика, ино ба хад омадаган ака. Кадом бо дорем акаҷон, ҳамин чизо паделка 4500 сомон. бурда часпонда метем ака. ине дарвоза ирам хайтек стил, и размерш 4x3 шарнирои гигантай, листи 1.8 1.8 тоза 8500 сомон. аборака арко ҳамаша нишонте, сифати кора бинен бародаро. 4x3 нарх 8500, листои 1.5, профилои 4x4 ба профилои 1.5 ба 1.5 абшива чидагаяка, шарнирои 1.8 қоидави гиганта акаҷон шарниро, листои 1.8, профило 1.5, ҷои шарнир 1.8. дастафка, установка то 50 километра бе пул. лайка фаромӯш накунед. душанбе варота 77 дар тамос 918 72 47. пешкаши мо качали менамоям акаҷоно. качали профилои 4x4 кати кадагем, нархи 6500 сомон. дастафка то 50 километра ака мекунем. ана кадоми да маъқулай биёен ака заказ кунен, тайёр мекунем, любой намуд, любой сифат. дар тамос 918 72 47 бо дар инстаграм канали мо душанбе варота 77 нависен, занг занен ака, алоқа де. бародаро, дар охири гап ҳаматонда миннатдорем барои лайкотон, барои дастгириётон. меҳнатҳои мо барои шумоай. шумо фақат меҳнатҳои моро видео, мақсади мо видео кардан чиай? бисёр одамо ҳарчи меган ин меган, шумо ина хай тамошо кунед, ҳаракат мекунем ки мо сифатҳои нағз кунем, пешкаш шумо намоем бачаҳо. барои бачаҳои ғариббачаҳо, барои лайкошон ҳазор раҳмати калон. баъд бачаҳое ки ай ваҳдат ба мо бовар мекунанд, кулоб, данғарат, шаҳри нав, регар, и тамоми ҷо мо бурдестем, ҳазор раҳмат барои бовариётон. мо ҳаракат мекунем ки ҳаққи шумо нарава, ҳаққи мо бирава, ҳаққи шумо нарава. качествои пеш материали зур фақат дар хизматем. лайкҳоро фаромӯш накунед. ба 918 72 47 занг занен. пешравии мо бо дастгирии шумо. фақат лайка биҷиқ бародар, тамом. мо хизмати шумо доем. 918 72 47 душанбе варота ба пеш. номер 1 душанбе варота. дӯстони азиз, дар канал меҳмон бошӣ, ҳатман зангулаш қати обуна шавиду я лайк қати дастгирӣ кунед. нархҳои ягон чи дар кор боша ба комментария нависед. ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат.